дар доираи таҷлил аз ҷашни байналмилалии Наврӯз ва нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву созандагӣ вусъат дода мешавад. Бо саҳми соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша аз оилаи Ҳусейновҳо роҳҳои дохилии маҳаллаҳои ҳамадонӣ ва рӯдакии ҷамоати шаҳраки Ҳисор аз навсозӣ карда шуданд. Масофаи умумии роҳи мунфаршшуда 1 километру 500 метрро ташкил дода, соҳибкорон ин амалро ба хотири хайру савоб ва ободии як гӯшаи диёр пеш гирифтаанд. Барои амалигардонии ин иқдом аз ҷониби муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳр кормандон ва техникаҳои зарурӣ ба кор ҷалб карда шуданд. Бо назардошти хушсифат анҷом додани корҳои таъмирии асфалти гарм истифода бурда мешавад. Ҳамакнун баъди пурра аз навсозӣ кардани роҳҳои ин маҳаллаҳо сокинон метавонанд аз он солҳои зиёд самаранок истифода баранд. дар маҳаллаи ҳамадонӣ бо дастгирии соҳибкори ватании худамон 1.5 километр роҳро асфалтпӯш карда истоданд. мо дуо мекунем ки сатҳи ҳамиқат ҷавонон зиёд шавад. чунин иқдомҳои хайрхоҳонаи сокинону соҳибкорони шаҳри Ҳисор дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати вусъат додани корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва обод намудани маҳалли зист равона карда шудааст. сокинон бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи сартосарӣ дар мамлакат дар пайравӣ ба сиёсати созандаву бобарори роҳбари давлат ҳамин гуна амалҳои хайрхоҳонаро ки аз анъанаҳои неки ниёгон ба ҳисоб меравад бо сарфаи маблағҳои сафари ҳаҷ барои ободии як гӯшаи диёри худ ва беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагӣ дар маҳал рӯи кор мегиранд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.